ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Восе бунёди 408 иншооти гуногун таъинот нақшагузорӣ гардида, то кунун 426 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ки 104.5% иҷроиши нақшаро ташкил медиҳад. бо дастовардҳои назаррас пешвоз гирифтани ин ҷашни фархундаи миллӣ марому мақсадҳои асосии сокинони ноҳия буда, дар ин замина татбиқи ҳадафҳои созанда дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия бо суръати баланди меҳнатӣ ҷараён дорад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. суръат бахшидани раванди корҳои сохтмонӣ, вусъати тадбирҳои ободонӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсолот ва ба маротиб беҳтар гардонидани сатҳи некӯаҳволии сокинон дар ноҳияи Восе аз иқдомҳои муҳиму шоистаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия маҳсуб меёбад, ки дар партави ташаббусҳои ҳукумати мамлакат ва дастгириву ғамхориҳои бевоситаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон татбиқ мегарданд. ҳадафи асосӣ бо чунин суръату сифати баланд ҷараён ёфтани корҳои бунёдӣ дар доираи истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба фароҳам сохтани шароити арзандаи таҳсили муҳассилин, кору хизматрасонӣ дар бахшҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия ва таъмини зиндагии шоистаи мардум нигаронида шудааст. дар ноҳияи Восе бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 408 иншоот ва нақша гирифта шудааст ки то имрӯз 426 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст ки ин ҳам бошад 104.5% дар бар мегирад. корҳои сохтмонӣ созандагӣ дар тамоми ҷамоату деҳот бо маром идома дорад. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Восе 70% иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ бо саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ амалӣ шуда истодаанд, ки аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳибкорон ва рушди фаъолияти соҳибкорӣ дарак медиҳад. бо назардошти рушду пешрафти ҳама соҳаҳо иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ марбут ба соҳаҳои гуногун мебошад, аз ҷумла беморхона, марказҳои ташхисию табобатӣ, марказҳои саломатӣ, муассисаҳои таълимӣ, иншооти фарҳангиву варзишӣ, корхонаҳои саноатӣ, меҳмонхона, марказҳои савдову хизматрасонӣ, боғу гулгаштҳо, сохтани роҳу пулҳо ва даҳҳо иншооти дигари таъиноти гуногун бо фароҳамсозии имконоти муосиру сифати баланди ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд гашта истодаанд. бо амалӣ сохтани тадбирҳои созанда ва кабудизорнамоии атрофи идораву ташкилот, хонаҳои истиқоматӣ, кӯчаву маҳал ва саҳни боғу гулгаштҳо дар баробари зебогии ҳусни зоҳирӣ инчунин шароиту имкониятҳои мусоиди сайру фароғат барои сокинону меҳмонон муҳайё гардидааст. вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Восе давра ба давра иқдомҳои созандаву тадбирҳои муассир амалӣ гашта, ин омил ба рушди дигар соҳаҳо дар ноҳия заминаи мусоидро фароҳам сохтааст. оянда низ баҳри боз ҳам таъмини шароити мусоиди фаъолият дар соҳаҳои гуногун ва зиндагии беҳтар барои сокинон дар ноҳия амалисозии ҳадафҳои бунёдкорона идома ёфта, марҳила ба марҳила нишондодҳо дар ин самт афзун гашта истодааст. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Восе, ахбор. дар шаҳри Саравшан корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маром идома дорад. гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст аз ҷараёни бунёду азнавсозии як қатор иншооти ҷашнӣ дидан намуда, сипас дар ҷаласаи корӣ бо иштироки фаъолони шаҳр натиҷаи корҳои анҷомёфтаро мавриди баррасӣ қарор доданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. қабл аз оғози ҷаласаи корӣ, гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ, сохтмон ва азнавсозии як қатор иншооти ҷашнӣ дар шаҳри Саравшан дидан намуданд. ба масъулин ҷиҳати таъмини босифати корҳои сохтмонӣ дар муҳлатҳои муайян ба анҷом расонидани иншоот ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда дастуру тавсияҳои мушаххас дода шуд. сипас дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан мулоқоти гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иҷрои нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони мақомоти маҳаллӣ, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, раисони ҷамоатҳои деҳот ва имомхатибон иштирок намуда, масъалаҳои муҳими марбут ба суръат бахшидани корҳои созандагиву бунёдкориро баррасӣ карданд. дар оғози ҳамоиш нотиқон аз нақши таърихии сиёсати созандаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди устувори кишвар, ташаббусҳои байналмилалӣ
بین‌المللی تاجیکستان و تحکیم ارزش‌های ملی یادآور شدند. ذکر گردید که محض با تشبث پیشوای ملت سال 2026 سال وسعت بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی اعلان گردیده، این اقدام برای باز هم گسترش یافتن کارهای سازندگی در سراسر مملکت زمینه مساعد فراهم آورده است. ابراز گردید که شهر ایسترافشن نیز در سالهای صاحب استقلالی به یکی از مرکزهای آباد و پیشرفته کشور تبدیل یافته است. در این دوره صدها بیناهای استقامتی، کارخانه‌های صنعتی، مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، اینچنین ده‌ها کیلومتر راههای شهر و دهات بنیاد و از نوسازی گردیده، با تأسیس هزارها جایهای نو کاری سطح زندگی ساکنان بهتر شده است. مسئولین اطلاع دادند که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر با جلب صاحبکاران وطندوست و اهالی کارهای آبادانی و سازندگی را بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی وسعت تازه بخشیده است. از روی نقشه تا آخر سال 2025 ساختمان و تعمیر 990 انشاءات گوناگون پرره به انجام رسانیده شده است. همزمان برای سال 2026 در دایره نقشه علاوگی بنیاد باز 175 انشاءات تعیینات گوناگون پیش بینی گردیده تا امروز 160 عدد آنها مورد استفاده قرار گرفته است. کارها در دیگر انشاءات نیز طبق نقشه ادامه داشته، انتظار می رود آنها در مهلت‌های مقرر شده به استفاده داده شوند. در جریان ملاقات تاکید گردید که دستاوردهای نظارت شهر ثمره سیاست سازنده رهبریت دولت، زحمت اهلانه ساکنان و سهم ارزشمند صاحبکاران وطندوست می باشد. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، شهر ایسترافشن، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاه منصور مارافون سازندگی دایر گردیده در بعضی از محله‌ها کارهای وسیع آبادانی انجام داده شده. چنین مارافون سازندگی مطابق نقشه در دیگر محله‌های ناحیه نیز ادامه خواهد یافت. گزارش در این خصوص. در دوره تشبث مارافون سازندگی 50 روز با استقبال 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان که با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاه منصور راه اندازی گردیده است، کارهای آبادانی و سازندگی در محله‌های ناحیه با مرام ادامه دارند. در این زمینه چاره‌بینی‌های نوبتی مارافون در محله‌های چخوف، بدخشان 1 و بدخشان 2 برگزار گردیده، اعضا و جانبداران حزب، وکیلان مجلس وکیلان خلقی شهر دوشنبه و ناحیه شاه منصور، فعالان محله‌ها، جوانان و ساکنان اشتراک نموده کارهای وسیع آبادانی را انجام دادند. اشتراکداران با تازه و آزاده نمودن کوچه و محله‌ها، جمع‌آوری پرتوها، کبودزارکنی، نگهداری محیط زیست، نصب پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان و آویزه‌های ادانه، اینچنین اجرای دیگر کارهای سازندگی و آبادانی سهم ارزنده گذاشتند. آویزه، شیارها و پرچم دولتی تاجیکستان را در کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه نصب گردانید. امروز این تشبث آغاز گردید و 50 روز من مطمئنم که در تمام شهر و دیه‌های جمهوری تاجیکستان ادامه می‌یابد، برای آنکه استقلالیت این جشن مهم دولتی است. ما از روز که استقلال به دست آوردیم روز تا روز، ساعت به ساعت به پیش می‌رویم. در قطار کشورهای متمدن دنیا الکی جای خود را، مقام خود را یافتیم. ضمن برگزاری چاره‌بینی‌ها تاکید گردید که هدف اساسی مارافون تحکیم حس وطندوستی، بلند برداشتن مسئولیت شهروندی، رشد فرهنگ شهرنشینی و جلب هرچی بیشتر ساکنان به کارهای جمعیتی میباشد. کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاه منصور برگزاری چنین اقدام‌ها را واسطه مهم تحکیم همبستگی جامعه، رشد محله‌ها و مساعدت به آبادانی پایتخت ارزیابی نموده ابراز داشتند که مارافون سازندگی مطابق نقشه در دیگر محله‌های ناحیه نیز ادامه خواهد یافت. امسال در حدود شهر ایسترافشن و ناحیه‌های شهرستان و مسچاه بیشتر از 15 کیلومتر راه ماشینگرد دوشنبه چناق پرره منفرج کرده می شود. حالا در کیلومتر 230 حدود ناحیه شهرستان با استفاده از تکنیک و مکانیزم ضروری کارهای مربوط به تعمیر و نوسازی راه ادامه دارد. گزارش عبدالوهاب عبدالستار.
таъмири асосӣ ва ҷории роҳи душанбе чанохт ки аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, соли равон аз моҳи июн оғоз гардид ва то имрӯз дар се минтақаи роҳ Барзоб, Зарафшон ва Суғд бештар аз 80% корҳои ба нақша гирифташуда бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расидааст. соли равон кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Суғд дар ҳудуди шаҳри Истарафшан, ноҳияҳои Мастчоҳ ва Шаҳристон бештар аз 6 километри роҳи мошингарди Душанбе Чаноқро пурра мунфарш намуданд ва то охири мавсим ин нишондиҳанда бояд ба 15.7 километр баробар гардад. имрӯзҳо дар километри 203 ҳудуди ноҳияи Шаҳристон корҳои марбут ба таъмиру нафсрӯзӣ, хусусан мунфарши пурраи қитъаҳои алоҳидаи роҳ бо истифода аз асфалти гарм ва техникаю механизми зарурӣ бо маром идома дорад. то имрӯз дар ин минтақаи роҳ кормандони намояндагии филиали ширкат 1.8 километрро пурра мунфарш намуданд ва баҳри иҷрои саривақтии корҳо масолеҳи сохтмонӣ аз қабили битум ва асфалти босифат истифода мешавад ва дар назар аст ки дар ин ҳудуд дар маҷмӯъ 2.8 километр куллан таъмиру навсозӣ гардад. мутахассисони ширкат иброз медоранд ки дар вақти мунфарш намудани роҳ талаботу меъёрҳои муқарраршуда комилан риоя карда мешавад. аз ҷумла дар марҳилаи аввал бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ қабати болоии асфалти кӯҳна пурра бартараф карда шуда барои эмин нигоҳ доштани роҳ аз вайроншавӣ таҷдиди инфрасохтор низ дар мадди назар хоҳад буд. барои истифодаи битум ва асфалти гарм бошад, риояи стандартҳои сатҳи байналмилалӣ ҳатмӣ буда ҳар амали сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд иҷро карда мешавад. дар минтақаи Суғд фаъолияти муназзами корхонаи истеҳсоли асфалт ва коркарди сангу шағали марбут ба филиали ширкат ва истифодаи техникаю механизми зарурӣ имкон медиҳад ки таъмиру таҷдиди роҳ дар вақти муайяншуда бо сатҳу сифати баланд иҷро карда шавад. ҳамзамон соли равон дар минтақаи Суғд таъмири ҷории зиёда аз 1000 метри мураббаи роҳ ба нақша гирифта шудааст. масъулони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд ки корҳои ба таъмиру таҷдид рабт дошта дар раванди нигоҳдории роҳ падидаи маъмул ба ҳисоб рафта, хароҷоти зиёди маблағ ва сарфи нерӯи зеҳниву ҷисмонии кормандонро тақозо дорад. дар ҳудуди шаҳри Истарафшан ва ноҳияи Шаҳристон бо анҷоми корҳои марбут ба асфалтпӯш намудани қитъаҳои алоҳидаи роҳ барқарор намудани хатҳои уфуқӣ низ идома дорад. мавҷудияти хатҳои уфуқӣ яке аз талаботи асосии бахши роҳсозӣ буда, анҷоми ин тадбир дар таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт муҳим аст ва роҳро зебову назарраво менамояд. дар ноҳияи Лағш охирон давраи парвариши картошка ҷараён дошта, рӯзҳои наздик ҷамъоварии ҳосил оғоз мешавад. имсол меҳнаткашони ноҳия майдони кишти картошкаро нисбат ба соли гузашта 50 гектар васеъ гардонида ба 5552 гектар расонидаанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. оби кӯлу дарё ва табиати мафтункунанда агар дар марҳилаи аввал воситаи асосии ҷалби ҷаҳонгардон ва замина барои рушди сайёҳӣ маҳсуб ёбад, дар марҳилаи баъди аз ин сарвати табиати Тоҷикистони беҳиштосо маҳсулоти кишоварзӣ ва энергияи сабз истеҳсол карда мешавад. ҳоло аз ин ва дигар кӯлу дарёҳо 5552 гектар картошка, 1577 гектар боғ ва дигар растаниҳо дар ноҳияи Лағш обёрӣ карда мешавад. обёри охирон марҳилаи парвариши картошка маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин, меҳнаткашон талош доранд бо риояи ин омил фаровонҳосилиро дар майдонҳои васеъи сабзавот таъмин намоянд. меҳнаткашони ҷамоати шаҳраки ваҳдат аз заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои ёрирасон самаранок истифода бурда ҳолати агротехникии замин хеле хуб ба роҳ монда шуд ки имсол нашунамои картошка нисбат ба солҳои гузашта хубтар ба чашм мерасад. зиёд будани борондагӣ ва салқин омадани ҳаво дар ноҳияи Лағш сабаби хубтар нисбат ба солҳои гузашта нашунамо гардидани картошка шуд. аз амин нашунамои картошка маълум аст ки нисбат ба солҳои гузашта ҳосил хубтару беҳтар мешавад. татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар, табодули таҷриба байни намояндагони илму истеҳсолот ва риояи агротехникаи кишту парвариш ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ мусоидат намудааст.
дар ноҳияи лахш майдони кишти картошка аз 1586 гектари соли 1991 ба 5552 гектар дар соли 2026 расидааст. яъне дар солҳои истиқлоли давлатӣ майдони кишти картошка дар ин ноҳияи баландкӯҳи аграрии кишвар қариб 4000 гектар васеъ шудааст. дар ҷамоати деҳоти сайлобод 550 гектар картошка киш карда шуда, айни ҳол вақти омонӣ аст. ризодиҳии коркарди картошка пурра ба анҷом расидааст. имсол меҳнаткашони ноҳияи лахш аз майдони 1577 гектар боғ ба бозори истеъмоли мева пешниҳод мекунанд. табиати мувофиқи кӯҳистон барои боғдорӣ ва меҳнати пайвастаи хоҷагидорон имкон фароҳам овардааст, ки фаровонҳосилӣ дар майдони боғ таъмин шавад. ҳамзамон бо гузарондани кишт дар байни қаторҳои боғ аз замин дар як вақт ду ҳосил гирифта мешавад. мо сокинони ноҳияи лахш дар ноҳияи лахш асосан картошка, себ ва муруд истеҳсол мекунем. дар байни қатори боғҳо истеҳсоли кишти зироатҳои кишоварзӣ ба роҳ монда шудааст, ки айни замон дар ҳолати хубӣ наши намо қарор дорад. дар соли 2025 нисбат ба соли 1991 дар ноҳияи лахш истеҳсоли картошка 86000 тонна зиёд шудааст. меҳнаткашон ҳоло дар саҳро саргарм мекоранд ва талош доранд бо иҷрои нозукиҳои парвариш афзоиши истеҳсоли мева, сабзавот ва ғалладонагиро таъмин гардонида ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои баланди меҳнатӣ истиқбол намоянд. наврӯзшоҳи азизулло, давлати файзулло, бардини исмониддин, лахш ахбор. истифодаи панелҳои офтобӣ дар тоҷикистон дорои дурнамои васеъ буда метавонад ба унсури муҳими таъмини истиқлолияти энергетикӣ табдил ёбад. бо татбиқи сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар дар самти энергетика, рушди инфрасохтор ва ҷалби сармоягузорӣ метавонад дар ояндаи наздик дар иқтисодиёти кишвар нақши назаррас гузорад. гузориши аҳлиддини Шаҳобиддин ва Баҳодур Қурбонзода. тибқи таҳлилҳо талабот ба нерӯи барқ дар дохили мамлакат сол ба сол афзоиш ёфта, соли 2030 нисбат ба соли 2025 31% зиёд мегардад. дар шароити афзоиши талабот ба нерӯи барқ ва зарурати таъмини устувори энергетикӣ, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия аҳамияти махсус пайдо мекунад. тоҷикистон ки дорои иқтидори баланди гидроэнергетикӣ мебошад, ҳамзамон имконияти васеъи истифодаи энергияи офтобиро низ дорад. ҷиҳати таъмини пурраи аҳолӣ бо нерӯи барқ, зиёд намудани панелҳои офтобӣ дар кишвар нақши калидӣ дорад. намояндагони маркази инноватсионии давлатҳои туркӣ бо мутахассисони донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ ҷиҳати насби панелҳои офтобӣ дар тоҷикистон дар доманакӯҳҳои ноҳияи варзоб ба иқтидори радиатсияи офтобии ин мавзеъ шинос шуда, минтақаҳои насбшавандаи панелҳои офтобиро муайян намуданд. номи ман Тимо Бей аст. ман намояндаи маркази инноватсионии давлатҳои туркӣ мебошам. мо фаъолияти худро дар кишварҳои осиёи марказӣ оғоз намудем. самти асосии фаъолияти мо татбиқи лоиҳаҳои соҳаи энергетика мебошад. мо эътимод дорем, ки тоҷикистон яке аз кишварҳои дорои имкониятҳои бузурги рушди бахши энергетика мебошад, зеро рӯзҳои офтобии ин кишвар хеле зиёд аст, ки ин барои афзоиши панелҳои офтобӣ хеле мувофиқ аст. ҳоло мо бо мутахассисони донишгоҳи техникии тоҷикистон ҳамкориро оғоз намудем ва бовар дорем, ки ин ҳамкорӣ ҷиҳати зиёд намудани энергияи офтобӣ мусоидат менамояд. мувофиқи маълумоти мутахассисон ва ташкилотҳои байналмилалӣ, тоҷикистон дорои иқтидори назарраси энергияи офтобӣ мебошад. миқдори радиатсияи офтобӣ дар мамлакат дар як сол ба ҳисоби миёна аз 1400 то 1800 киловатт-соат дар метри кубӣ мерасад ва шумораи рӯзҳои офтобӣ тақрибан 300 рӯз дар як сол мебошад. ин нишондиҳандаҳо заминаи мусоидро барои татбиқи технологияҳои офтобӣ ва рушди самти истифодаи энергияи офтобӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам меорад. ба андешаи коршиносон ҳангоми дуруст ба роҳ мондани чораҳои амалии рушди соҳа ва имкониятҳои мавҷуда, ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои наздик ба яке аз давлатҳои пешсафи истеҳсолкунандаи энергияи офтобӣ табдил меёбад. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. тансиҳату хонобод бошед.